به شما بیننده های عزیز و ارجمند. برنامه نوبتی مژده شفا منظور خاندان شما. این بار موضوع برنامه ما سالمی مادر و کودک است. از این لحاظ ما به استودیو متخصصان ساحه تندرستی را دعوت کردیم تا به این موضوع روشنی اندازند. شمایان را خوش آمدید میگویم. چقدر که در بالا ذکر کردیم سلامتی مادر و کودک امروز در مد نظر دولت و حکومت قرار دارد و برابر صاحب استقلال شدن تاجیکستان تمامی قشرهای جامعه که به غمخواری ها فرا گرفتند، ساحه سلامتی که ساحه کلیدی است تحت توجه پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان قرار دارد و غمخواری در حق مادر و کودک به نظر می رسد. می خواستم که بابت سالم گردانی مادر و کودک چند اندیشه های خیش را می گفتید. مرحمت. индикатори асосии равнақу ривоҷ ёфтани ҳар халқу миллат ин модари солим ва насли солим мебошад. бинобар ҳамин ҳама сола солимии модар ва кӯдак таҳти таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, аз он ҷумла асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам имомалӣ раҳмон қарор дорад ки қабул намудани стратегияҳои 5 сола 10 сола барномаҳои миллӣ ки бештар нигаронида шудааст ба солим гардонидани насл, солим гардонидани занҳо равона карда шудааст, нишондиҳандаи он ғамхориҳои он кас мебошад. дар соҳаи тандурустӣ бисёр барномаҳои миллӣ қарор доранд ки ва стратегияҳо ҳастанд, инчунин стандартҳои миллӣ ворид карда шудааст ки оқибати ҳар яки онҳо дар маҷмӯъ корбарӣ намудан бо онҳо, яъне ки баланд бардоштани сатҳи солимии зан, сатҳи солимии навзодонро дар оянда далолат медиҳад. мо ҳамчун мутахассисоне ки ҳамарӯза бо модар ва кӯдак сарукор дорем, мо мехостем ба диққати халқи азизамон расонем ки дар банамин 3 солаи охире ки пас аз асар гузаронидани бемориҳои COVID-19 ки сабабгори бисёр сар задан ва рӯй задани аксарияти бемориҳое ки дар пеш ҷой надоштанд ба вуҷуд омадааст, солимии занҳо низ коҳидааст. ин нишондиҳандаи коҳиш ёфтани солимии занҳо ин тавлиди кӯдаконе ки бештар бо нуқсон ё ин ки бо дигар оризаҳои роҳҳои нафас ва ё дигар оризаҳое ки тавлид мешаванд нишон медиҳад. бинобар ҳамин мо мехостем ҳамаи занҳо диққати махсус диҳанд пеш аз ҳомиладоршавӣ. Бояд ки аввал солимии худро дар сатҳи лозима бардоранд, барои он ки танҳо аз модари солим фарзанди солим ба дунё меояд. ҳомиладоршавӣ ин худаш як процесси физиологӣ мебошад ки аз модар бисёр чизи зиёдро талаб мекунад. вақте ки зан бордор мешавад, вай ҳам ба солимии худ ва ҳам ба солимии фарзанд ҷавобгар аст. бинобар ҳамин пеш аз бордоршавӣ дар тиб ҳаст як ислоҳот, омодагии прегравидарӣ номида мешавад. чиз дар оилаҳое ки навхонадор мешаванд ва ё чи дар оилаҳое ки дуюм ё сеюм фарзанди худро тавлидашро ба нақша мекашанд, гузаштан аз ҳамин омодагии прегравидарӣ ҳатмист. яъне ки мо аввал организми занро пурра муоина кунем, бинем ки оё ин зан қобилияти ҳомиладоршавӣ, қобилияти дар оянда тавлиди насли солим дорад ё не. вақте ки зан ҳомиладор мешавад, онҳо дар қайди антинаталӣ ба қайди антинаталӣ гирифта мешаванд. аз тарафи дармонгоҳҳо, поликлиникаҳо ин занҳо мунтазам назорат карда мешавад, равиши ҳомиладории онҳо албатта назорат карда мешавад. лекин новобаста ба ҳамаи ҳамин ҳастаст скринингҳо ворид карда шудааст. мисол дар 12 ҳафтаи ҳомиладорӣ гузаронидани скрининги бармаҳалли тифл, дар 20 ҳафтаи ҳомиладорӣ гузаронидани скрининги дуюми тифл. ҳамаи инҳо бо мақсади пешгирии бемориҳои нуқсонҳои инкишофи дохили батнии тифло равона карда шудааст. ҳамаи ин аз тарафи марказҳои саломатӣ назорат карда мешавад. лекин новобаста аз ҳамаи ин мо вақте ки зан ба тавлид ба таваллудхона меоянд, мо бо занҳо дар таваллудхона машваратҳо мегузаронем барои танзими оила. яъне ки
контрацепсия. بله методҳои бисёри контрацепсия ҷой дорад. ин оғоз карда мешавад аз методи лактатсионная аминорея. ин яъне ки ба воситаи ширмаконӣ. албатта ин чиз хеле хуб ба роҳ монда шудааст. бисёри занҳое ки танҳо шири сина медиҳанд, онҳо аз ҳомиладоршавии ғайриихтиёрӣ муваққатан эмин карда мешавад, лекин ин 100% ёки фоизнокиаш хеле паст аст, дар ҳудуди 20-40% қарор дорад. боз дигар намудҳои танзими оила ҳаст. мо мисолба дар таваллудхонаҳо аз тарафи вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин чиз ба роҳ монда шудааст. таъмин намудани занҳои таваллуд карда бо воситаҳои дохили раҳмӣ ба тариқи ройгон ё ин ки истифода бурдани дигар усулҳои барьерӣ ба тариқи ройгон ба роҳ монда шудааст. ҳоло дар таваллудхонаи шаҳри Хуҷанд мо хеле хуб оиди безиёдсозии ихтиёронаи занона фаъолияти кориро пурзёр намуда истодаем. ин ба ислоҳоти дигар добровольная хирургическая стерилизация номида мешавад, ДХС. мо мехостем ки оиди ҳамин чиз маърифати тиббии аҳолиро камтар бардорем. занҳое ки мисол бисёр таваллуд, ин чиза мо асосан дар занҳои бисёрзоё ворид карда истодаем. занҳое ки 4-5 тифлояшонро тавлид мекунанд, ин чиз усули ҷарроҳӣ ҳисобида мешавад. яъне ки ин гурӯҳи занҳое ки тамоман дигар дар нақша тавлиди тифлро надорад. дар таваллудхонаҳо ин чиз ройгон ба роҳ монда шудааст. албатта бо розигии зан ва шавҳар мо машваратро дар 3 марҳила мегузаронем. аввал машварати умумӣ ва баъд аз он машварати алоҳида, яъне ки индивидуалӣ ҳам бо зан ва ҳам бо шавҳар мегузаронем. ин чизро мо пешниҳод мекунем барои он ки ин усули барнагарданда мебошад. дар ин усул мо ин усули ҷарроҳӣ ки ҳисоб мешавад таҳти бедардкунӣ гузаронида шуда. пас аз бастани найчаҳои тухмгузар аз ҳарду тараф гузаронида мешавад. ин усул аслан барнагарданда, лекин мо бояд ки ба халқ собит намоем ки ин усул тамоман ба ҳаёти солимии зан ягон хел таъсири манфӣ намерасонад. ориза надорад. найчаҳои тухмгузар вазифаи ягонае ки дар организми зан иҷро мекунад, ин вазифаи гузаронандагиро иҷро мекунад. яъне ки тухми бордоршударо аз тухмдон ба бачадон ворид мекунад, мегузаронад. яъне ки вазифаи купрукро иҷро мекунад. мо вақте ки ҳамин роҳро мебандем, гузариши тухми бордоршуда аз тухмдон ба бачадон ғайриимкон мегардад ки сабаби бордор нашудани зан мегардад. бинобар ҳамин бори дигар қайд кардан зарур аст ки ин усул тамоман ба ҳаёти занонаи зан таъсири манфӣ намерасонад. исқоти ҳамл намекунад. албатта ин пешгирии ҳомилагии номатлуб мебошад. назар ба мисол ба нохост ҳомиладор шуда монданашон мумкин аст. исқоти ҳамл гарчанде ки майлаш ҳаст, усули доруворӣ ҳаст, усули боз дигар ҳоя ҳаст ки мисол ба барои вай мекунанд, истифода мебаранд. албатта бинобар ҳамин хуб мешуд занҳое ки бисёр тавлид мешаванд. хай дар марказҳои саломатӣ онҳо дар мактаби модарони ҷавон низ ин машваратро хуб ба роҳ мондан лозим аст ки барои он ки дар натиҷаи бардоштани маърифати тиббии занҳо онҳо вақте ки ба таваллудхона ворид мешаванду дар бораи ин чиз аллакай маълумот дошта бошанд, барои мо ҳам кор намуда, фаъолият намудан бо чунин гурӯҳи занҳо хеле хуб ба роҳ монда мешавад. ташаккур. ташкилоти умумиҷаҳонӣ тандурустӣ ба ин чӣ нигоҳ дорад, назар дорад? албатта безиёдсозии ихтиёронаи занҳо ин аз тарафи ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ ба роҳ монда шудааст. айни ҳол ин дар қариб 5 солаи охир хеле хуб ба роҳ монда шудааст ва айни ҳол омӯзиши худи духтурон, мутахассисон баҳри гузаронидани чунин амалиёт, семинар машваратҳо бисёр гузаронида шуда истодааст. ҳамаи мутахассисон омӯзонида шуда истодаанд. барои ҳамин чиза бисёр хуб ба роҳ мондан. ташаккур. ман мехостам бобати 1000 рӯзи аввали ҳаёти кӯдак шумо чанд андешаи хишро баён мекардед? барномаи 1000 рӯзи аввали ҳаёти кӯдак равона шудааст барои солим
рушду афзоиши кӯдак мебошад. Ин дуюм дараҷа барои пешгирӣ намудани қадпастии кӯдакон Бале. бартараф шудааст. Барномаи 1000 рӯзи аввали ҳаёти кӯдак соли 2021 то 2024 ташкил карда шудааст. Ҳамин соли охиринаш мебошад. Модарон метавонанд ки танҳо барои синнаи худашон кати ба кӯдак ғизо диҳанд. ин мо ба модарон фаҳмонида дода намонд зарур аст ки ғизои сунъӣ аз ғизои танҳо шири модар чӣ фарқият дорад. Афзоиши кӯдак дар оянда танҳо синнаи модар фоидаи калон дорад, чун шири ғизои сунъӣ дар таркибаш микроэлементҳое ки дар таркиби ғизои танҳо синнаи модар дорад, дар ғизои сунъӣ дида намешавад. дида шавад ам сунъӣ мебошад. танҳо синнаи модар ғизои солим буда метавонад агар модар ғизои солимро худаш истеъмол намояд. ҳозир модароне ҳастанд ки истеъмол менамоянд ғизои сунъӣ, мисол обҳои газированӣ, фастфуд, ғизоҳое ки зуд тайёршаванда истеъмол мекунанд, вай ба кӯдак зараровар мебошад. бемориҳои аллергикӣ, камхунӣ дар кӯдакон дида мешавад, камвазнӣ дар кӯдакон дида мешавад. ғизои сунъӣ ҳозир дар ҳамин ҷомеа кӯдаконе ки вазни зиёд доранд бисёртар мебошад аз кӯдаконе ки танҳо синнаи модар истифода мебаранд. бартарати ғизои сунъӣ, шири сунъӣ ҳамин мебошад ки танзими оиларо бартараф карда наметавонад, чунки шири модар ин бепул мебошад. шири сунъӣ мо пулкати мехарем вая. ин барои дар буҷети оила танзим мебошад, фоидаовар мебошад. баъд шири модар тезҳалшаванда мебошад, ғизои сунъӣ дерҳалшаванда мебошад. шири модар ин аз рӯи гигиенӣ ҳам тоза мебошад. мо чӣ хел кай кӯдак гурусна монад мебарорем метем. ғизои сунъӣ бошад, мо бояд шишачаҳоро бояд тамиз кунем, хӯрокро гарм кунем. ин ҳам вақти зиёдро мегирад, кӯдак ҳам ба ташвиш мебиёрад. боз ҳамин ҳаст ки аз бартарияти шири модар аз ғизои сунъӣ дар танҳо синнаи модар метавонад ки аз бемориҳои сироятӣ эмин дорад кӯдакро. бемориҳои гӯшу гулӯ дар оянда метавонанд аз бемориҳои ғайрисироятӣ, диабети қанд, фарбеҳӣ, фишорбаландӣ эмин намояд кӯдакро. агар мо гирем дар статистика кӯдаконе ки танҳо шири модарро ғизо гирифтаанд аз ғизои сунъӣ ки кӯдаконе ки истеъмол кардаанд дар донишгоҳҳо, дар мактабҳо, дар боғчаҳо рушду афзоиши онҳо аз кӯдаконе ки танҳо синнаи модар гирифтаанд фарқияташ ҳаст. фарқияташ ҳаст рушду умум ба модар ҳам фоидаовар мебошад. аз хунравӣ модарро хунравӣ бармаҳал эмин медорад. кашишхӯрии мушакҳои бачадонро дарроб ҷобаҷо кунонад. ташаккур, саломат бошед. имрӯзҳо дар албатта ноҳияҳо бисёр таваллудкунанда занҳо ҳастанд ва шояд аз пас будани маърифати тиббияшон онҳо ҳамин роҳҳоро намедонанд. ташвиқу тарғиби солим байни ҷомеа албатта бар манфиати кор аст. аксарияти бемориҳое ҳаст ки ҳангоми ҳаёту фаъолияти ҳаррӯзаи мо онҳо ниҳон мемонанд. бале баъд бисёри занҳои мо аз сабабе ки бо кори рӯзгор, бо зиндагии худ машғул ки ҳастанд, гузаштан аз назорати духтурони оилавӣ дур монданд. бинобар ҳамин бисёр вақтҳое мешавад ки вақте ки занҳо ҳомиладор мешаванд, бисёриҳошон мегӯянд ки солим буд, нағз буд мегӯянд, лекин занҳои бисёрзой баъзеҳояшон мегӯянд ки ҳомиладор шавед агар ҳамин касалито нағз мешудааст гуфта намедонам ки тавсия медиҳад ба онҳо. бинобар ҳамин ман боз ҳам баргашта меоям ба пас будани маърифати тиббии аҳолӣ. албатта баланд бардоштани онҳо ин нишондиҳандаи фаъолияти кори мо ҳаст. мо бояд ки ташаккули ҳаёти солимро дар байни онҳо тарғибу ташвиқ мунтазам кунем ва бисёри мисолба барои пешгирӣ намудани бемориҳои экстрагениталие ки занҳо доранд
ворид кардагӣ гузаштани муоинаи тиббии ҳатмии навхонадору. Масалан дар ҳамаи марказҳои тиббии шаҳрамон пеш аз умуман дар ҷумҳурӣ ин чиз ҳоло хуб ба роҳ монда шудааст, ҳамаи навхонадоршавандагон аз муоинаи тиббӣ мегузаранд, таҳлилҳои худро ба бемориҳои вирусӣ медиҳанд, гепатитҳо ба месупоранд, спид, рв, ҳатто тадқиқоти рентгенофлюорография мегузаранд ва умуман ин ҳамаш равона карда шудааст бо мақсади баланд бардоштани солимии зан. лекин боз мутаассифона бемориҳое ҳастанд ки пас аз ҳомиладоршавӣ пайдо мешавад. ҳамто гирад агар ҳамин оддитарин бемории пилонефрит, яъне ки илтиҳоби гурдаҳо сабабгори дар оянда таваллуди барвақтӣ шуданаш мумкин аст. Барои ин мо протоколҳо мо ҳаст, ҷорӣ карда шудааст, хуб ба роҳ монда шудааст, дар ҳолати ошкор намудани эҳтимолияти пайдошавии пилонефрити гестационӣ дар занҳо чораҳои пешгирикунанда равона карда шудааст. Лекин новобаста аз ин мо ба занҳо тавсия медодем ки аввал баҳри солимгардонии худ машғул шаванд ва гузаштани скринингҳо ҳоли хуб ба роҳ монда шудааст ба занҳое ки ба занҳои қобили таваллуд гузаштан ҳар 6 моҳ аз муоинаи духтурони амрози занона, аз духтурони оилавӣ, ҳадди аққал дар 1 сол 1 маротиба гузаштани муоинаҳои ҳатмии тиббӣ ба роҳ монда шудааст. ташаккур. имрӯзҳо маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими вилояти Зуғд ва шаҳри Хуҷанд бобати ҳамин корҳои ташвиқотӣ тарғиботӣ дар байни мардум дар ҷойҳои серодам ба роҳ мондан ва бо тақсим кардани варақаҳои иттилоотии онҳо корбарӣ мекунанд, лекин мутаассифона занҳои мо аз пайи саломатии худ намешаванд ва вақте ки кор аз кор гузаштааст, баъд ба духтур муроҷиат мекунанд ки афсӯс ки дер мешавад, лекин бояд гӯем ки саломатии онҳо албатта барои аҳли оилашон пеш аз ҳама ба худашон лозим аст. Бояд ки занҳои мо, модарони мо ҳамеша барои саломатиашон аҳамият диҳанд, аз саломатии худ бохабар шаванд сари вақт ва чӣ хеле ки мо гуфтем ақаллан дар 1 сол ё 6 моҳ 1 маротиба аз назорати духтурони оилавӣ ва духтурони амрози занона гузашта бошанд. ғизодии табиӣ ин барои саломатии ҳам модар ҳам кӯдак аҳамияти хеле хос дорад. ҳама модарон метавонанд танҳо синаи худашонро диҳанд, дар гапи дигарҳо гӯш нанамоянд. монеагӣ барои танҳо синаи модар ин метавонад бемории венемио бошад. дигар бемориҳо монеагӣ шуда наметавонанд. модар метавонад тои танҳо синаи модар худашро ҳама вақт ба кӯдаки худаш диҳад. чунки дар таводхонаи шаҳри Хуҷанд бисёр модарон ба мо меоянд. баъди тавлид мо аввалан мо дар гуфтугӯ фаҳмондаҳӣ мегузаронем танҳо синаи модарро вайҳо рад мекунанд. мегӯянд ки ба мо хуштомадам гуфтанд, ба шири ту сироят дорад, метавонад ки ба кӯдакат таъсири манфӣ расонад. албатта ин нодуруст мебошад. вайҳо метавонанд ки ба ин гапҳо аҳамият надода танҳо шири модар ба кӯдак ба модар фоидаи калон дорад. ҳатто вақте ки модар зуком мешавад, ба бемории зуком гирифтор мешавад, шири модар албатта зиён намекунад барои кӯдакаш. албатта зиён намекунад. албатта аввал модарон барои ғизои худ аҳамият диҳанд, зеро ки аз ғизои истифода кардаи истеъмол кардаи модар кӯдак ҳам аз он ғизо мегирад. саломат бошед. бо чӣ гуфтаниҳо доред? албатта фафти модар ин ҳоло хеле проблемаи актуалӣ ҳисобида мешавад. барои чӣ новобаста аз гузарондани пурзори машваратҳо, тавре ки шумо гуфтед, ҳам ба воситаи тақсим намудани аёниятҳои аён ба аҳолӣ, лекин боз ҳам аҳолӣ ҳамин чизро қабул надорад. ин ҳамаш ман фикр мекунам ки бояд ки кори дастаҷамъона бошад. баланд бардоштани саводнокии тиббии халқ ин танҳо вазифаи кормандони тиб нест. ин вазифаест ки дар ин ҷо ҳамаи ҷомеа бояд дахл дошта бошад.
чӣ раисони маҳалла, кумитаҳои маҳалла. Яъне ки агар ин кори дастаҷамъона бошад, танҳо дар он ҳолат мо метавонем ки натиҷаи хуб ба даст орем. Тақсим намудани аёният чист? Медиа дасташон ба вақте ки ин чиз, ин аёниятҳое ки медиҳанд аз тарафи оила дастгирӣ наёбад, ин чизҳо ягон натиҷаи самарабахш дода наметавонад. Бинобар ҳамин бояд ки ӯҳдадориро ба зиммаи шавҳар, хуштоманд ва ё дигар бошандагоне ки бо ҳамин зан сарҷамона дар як ҷо зиндагӣ мекунанд, бояд ки инҳо ҳам хеле масъулият ба дӯши худ гиранд. Агар маърифати тиббии шавҳарро баланд бардорем, ини хуштомандро баланд бардорем, агар мо метавонем ки занро солим нигоҳ дорем. барои ҳамин تشکر میگویم برای اینقدر صحبت صمیمی، مصلحت‌های خیلی مفید و باوری هم دارم که بیننده های عزیز و ارجمند ما، خاصتا مادران مشفق، مادران جوان، دخترکان که در آینده مادر میشوند، از مصلحت‌های شما یک جهان معنی برداشتند و برای سلامتی خود البته کار میبرند. برای همه اینترنت دسترس است. برای سلامتی مادر و کودک اگر امروز ما به شبکه‌های اجتماعی درآییم، چقدر مصلحت‌های خوب است، توصیه‌های جالب است. من میخواستم یک چیز رو اضافه کنم. البته در شبکه‌های اینترنتی حاضر همین خیلی پروگرام رو تشکیل کرده اند که این پروگرام بی‌بومی باشد. میتوانند که زن‌هایی که حامله دار شدند در وقتی حامله‌داری از افزایش کودک خود پس از تولد در آینده تا 3 سال برای افزایش کودکان خود خیلی نگاه بینی درست، غذای درست از آن استفاده برده، فهم و پوره در همین پروگرام نوشته شده است و آنها می توانند که از این خوب استفاده برند. بیننده های عزیز و ارجمند، باید گوییم که برنامه ما با دستگیری مرکز تشکل طرز حیات سالمی ولایت سوخت روی کار آمد. من میخواستم که برای شما عزیزان تشکر گویم. بیننده های عزیز و ارجمند، اینجا رسیدیم به فرجام برنامه. تمنا میکنیم که تنتان با عافیت باشد، روزگارتان آباد باشد، در خاندان شما تنها صدای گریه طفل باشد، خنده های بیغش کودکان باشد، کودکان سالم باشند، مادران ما همیشه پابرجا باشند، سلامتیشان در مد اول استد. با همین آرزوهای نیک ما رسیدیم به فرجام برنامه. تا دیدار.